Аз тақдимоти Шаҳло Сайфиддинова. Биё, хаста нашудӣ аз ин ҳама дилтангӣ? Ту бояд хуб бошӣ. Ту ҳам бояд мисли худашон бад рафтор. Ту ҳама нестӣ, аз онҳо фарқе надорад. Ин як иштибоҳ аст, ин ногаҳонӣ набуд. Ту метавонӣ. На, хато мекунӣ. Ту метавонӣ. Не, иштибоҳ мекунӣ. Ту наметавонӣ. Ту метавонӣ. Ту хуб нестӣ. Ту бояд хуб бошӣ. Не, ту бояд мисли онҳо набошӣ. Не, ин гуна нест, ин гуна нест. Ба худ биё. Зиндагӣ иштибоҳӣ нест. Ту наметавонӣ. Якам ба худ биё. Ту наметавонӣ. Ту бояд бад бошӣ. Фаромӯш накун, ки бо ту чӣ карданд. Бояд мисли онҳо бошӣ. Фаромӯш накун. Бадиҳояшонро фаромӯш накун. Фаромӯш накун. Бошӣ. Ту наметавонӣ. Баъзан худамон барои худамон дӯсти ниқобие дорем, ки агар идорааш карда тавонем, ба хубиҳо мерасем, вагарна моро ба нобудӣ мебарад. Табиби рӯҳиву ҷисмонии ҳар як шахс сараввал худаш аст. Ёд бигир худро идора кунӣ, на ин ки рӯҳат туро идора кунад. Рӯҳан нашикану ҷисман амал кун. Беҳтарин таронаю қиссаҳо дар портали Шаҳло Сайфиддинова.